Наврӯз Одинаев чизе гуфтанӣ ҳаст? Марҳамат, бародари Наврӯз Одинаев як сухан кунед. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Марҳамат, бародар. Ташаккури зиёд. Ростӣ бисёр маврид ҳамин видеоҳои шумо ба мо мебарояд. Кам-кам мебинам, фахрам мекунем ки шумо ҳастед. Албатта ки ба фикрам шумо дар Аврупо зиндагӣ мекунед, дар Шотландия агар хато накунам. Бале, бале. Дуруст аст. Барои чӣ шумо Шотландияро интихоб намудед, агар кӯтоҳ дамду сухан мегуфтед? Мо инҷа бародар кору фаъолият омадем. Визаи мо кори ҷои корхонаи мо да ҳамин ҷо буд ва ҳамин ҷо омадем. Албатта ки ин давлати арабӣ нест. Нест. дуруст аст. шумо мебинед дар он ҷо ки давлатҳои ғайри мусулмон ҳам бисёр давлатҳои хуб шуда метавонанд. Албатта. дуруст аст. Ташаккур. ман ба ҳамин бародарони тоҷик гуфтаниам як чӣ дорам. Мебинам ки дар ин ҷо як 40 нафар шахсонам ҳастанд. суханони зиёд шуданд. ба баъзеҳош розӣ ҳастам, ба баъзеҳош розӣ нестам. ҳаминро қайд карданӣ будам ки мо ҷумҳурии Тоҷикистон давлати ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва демократӣ мебошад. албатта ки дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтагӣ нест ки мо мусулмонӣ ҳастем. албатта ки ман ҳам мусулмонам, бисёри мо мусулмон ҳастем. ва вақте ки мо ҳамаи он дастгириҳои худро оиди Фаластин, оиди Ирон, оиди мусулмонӣ, ислом мегӯем, бисёри шахсоне ки ғайри ислом ҳастанд, мақсад мумкин ба худо бовар накунанд, мумкин ки ба насронӣ бошанд ё ба дигар динҳо бошанд, онҳо метавонанд ки бар зидди мо бароянд, чунки мо фақат аз тарафи ислом гап мезанем. сухан оиди Эрон, оиди Фаластин дар бораи ислом тамоман намеравад. ин дар бораи ҷинояткорӣ мебошад. яъне ки он сионистон мегӯянд, сионисты. онҳое ки ҳастанд, онҳо дар ҳақиқат бар зидди тамоми ҳуқуқҳои байналмилалӣ мераванд. резолюсияҳои ООН аст. ин зиёда мумкин аз 100 бошад ки Исроил онҳоро вайрон менамояд. тамоми замини Фаластин, паластинҳоро мегирад, забт менамояд. мо бояд аз рӯи қонун гап занем, аз рӯи дину ислом не. вақте ки ту дар бораи дину ислом гап мезанӣ, албатта ки он ки насронӣ аст, он дар бораи дини худ фикр мекунад, дар бораи ҳуқуқ гап намезанад. ин чизоро мо бояд дарк намоем. ва вақте ки мо фақат дар бораи дин гап мезанем ки ин бародари исломи мо аст ва мо бояд ӯро дастгирӣ кунем, ӯ мегӯяд охи бародари ман ту нестӣ ку. албатта ки не. тамоми зиёда аз ҳама бештар он дастгириҳое ки Фаластин мебинад дар ин рӯзҳои сахти худ, ин дар давлатҳои ғайри исломӣ мебошад. ин дар Аврупо мебошад, ин дар Амрико, дар Канада ва ҳатто дар он давлатҳое ки мо анҳо кам хабар дорем, дар Япония, дар Корея мебошад. дар давлатҳои исломӣ шумо чанд қа дидед? фақат Туркия кам-кам мекунад ягон кори худро, хапудам аст. ягон дастгирӣ надорад. озербойҷонро мо мебинем то чӣ ҳол расидааст. лекин мо ҳамин гапи худро кушода гуфта мегирем, бародари аҳли ислом, бародари аҳли ислом. ин гапҳои мо дурӯғ аст. чунки онҳое ки дастгирӣ мекунанд Фаластинро дар имрӯз ғайри мусулмон мебошанд. аз кадом сабаб? онҳо савод доранд, онҳо медонанд ки мардуми тамоми ҷаҳонро ҷамъ намуданд дар замини Фаластина, дар он ҷо Изроилро сохтанд қалбакӣ. дар сомонаи созмони милали муттаҳид, яъне ООН, ин сомонаи расмӣ аст, як матн аст бо забони русӣ. ин история ва истоки проблеми Палестины номгузор шудааст. ҳар яки шумо метавонед инро дар Google занед ва бинед. дар он ҷо ҳамаи ҳамин таърих оварда шудааст ки чунки онҳо ба кадом корҳои ғайриқонунӣ тавонистанд ки ҳамин заминро ба худ гиранд. нуқта ба нуқта овардааст. ва агар шумо ӯро дуруст хонед, шумо мебинед ки ҳамаи ҳамин масъала омадааст бар ҷониби шахсоне ки дар Фаластина
солҳои садсолаҳо зиндагӣ мекарданд. ғайрисионистҳо дар он ҷо фактҳо, он далелҳои овардааст, қонунҳо ҳамаш оварда шудагӣ аст. лекин ман дар ягон нафаре ки дар ин бора гап мезанад надидам ки ҳамин чизҳоро биёранд. Фақат гап дар сари он аст ки мо мусулмон ҳастем, бояд мусулмонҳоро дастгирӣ кунем. охи шумо мусулмон ҳастед, ман мефаҳмам, лекин ғайри мусулмонҳо чӣ хел бояд шуморо дастгирӣ кунанд? асос онҳо бояд дастгирӣ кунанд. шумо дар он бора гап занед ки қонун факт бошад. айни ҳол дар эрон шуда истодааст. дар ҳақиқат ман бисёр дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ мебинам, бисёр шахсон, албатта ки аз тоҷикистон ҳам ҳастанд, баъзе шахсонро ман хуб мешиносам, онҳо камтар мақомотҳоям доранд. онҳо мегӯянд ки дар эрон на он қадар одамҳои хуб буданд, яъне ҳамин ҳомайнӣ ва дигаронро таҳқир менамоянд, ки айни ҳол он чизе шуда истодааст, ин кори хуб аст ва метавонад ки ҳаминҳоро барҳам диҳад. лекин ман оиди онҳо гуфтанӣ ҳастам ки шумо дар ҳақиқат хиёнаткор мебошед, чунки як масъала оне ки шумо оиди роҳбарияти худ мумкин камтар пайравӣ надошта бошед, ягон проблема дошта бошед, лекин он маънае надорад ки шумо давлати дигарро хоҳед ки ба шумо бомбаборон кунад давлати шуморо ва ин сабаби он гардад ки шумо ягон кори худро пешбарӣ кунед. ин бадтарин кор аст. яъне ки вақте ки мо дар давлати худ зиндагӣ мекунем, проблемаҳои худро мо метавонем ҳал кунем дарунӣ, лекин вақте ки аз тарафи беруна ба мо нисбати давлати мо ягон кас зулм мекунад, мо бояд якдигар фаҳмӣ кунем, якдаи дигар ҷамъӣ кунем ва бар зидди он мубориза барем. албатта ин 100% аст. ҳеҷ вақт он шахсе ки дар изроил имрӯз ин биби нетаньяҳу ки ҳукмбарӣ мекунад, он 30 сол боз аллакай мегӯяд ки мо бояд ироқро нест кунем. он дар давраи, албатта видеои ҳастай мо мебинем, аз давраи шӯравӣ мегӯяд мо шӯравиро бояд нест кунем, мо бояд ироқро нест кунем, иронро нест кунем, ливия, ҳама ин давлатҳоро номбар мекунад ва мутаассифона ҳама ин давлатҳо нобуд шуданд. аллакай он бисёр зур будааст, чунки мо мебинем имрӯз ки ба ғайр аз ирон тамоми ин давлатҳо аллакай ки забаргун шуданд, нест шуданд, роҳбарои онҳо нест шуд. ва ин гапи сафсата нест. он чизе ки он мегӯяд, албатта ки он мешавад. мутаассифона имрӯз баъд аз ирон он гуфт ки албатта ки покистонро ҳам бояд мо зарангун кунем. мумкин ки агар дасташон ба ирон расад, пагоҳ нисбати покистон ҳам шавад. ташаккури зиёд дӯстон, ҳаминро гуфтанӣ будам. ташаккури зиёд, хеле суханои хуб. ман дар ҳақиқатан каме ба фикр даромадам. ман шумоя бародар чӣ хел мегӯям, ман намешиносам. хеле гапҳои суханои нек, хеле дақиқан мавда, хеле маъқул аст, хеле писанд аст ва ман шуморо дар ёдам овардам. шумо дар як видеонаворатон дар фейсбук ман шумоя дида будам, гуфта будед ки чаро тоҷико, ман нав дар ёдам зад, чаро тоҷико ҳамин қурутоба ин қадар реклама мекунанд, ин қадар пеш мебаранд, дар вақте ки хӯроки аввалини тоҷик ин оши палов аст. ба фикр ҳамин суханои шумо буд. албатта бовар кунед, ана муҷода ман бо шумо ҳамфикр будаму ҳамфикр ҳастаму меистам. манам як ба ҳайрон мерасам, барое ки мегӯям охи хӯроки мо оши палов аст, яъне цар блюд чихе мегӯянд. ана ташаккури зиёд бародар, хеле хурсанд кардед. ман хеле хушҳол ҳастам, чунки ин гуна одамо хеле кам ҳастанд ва мо ниёзманди шумо бори одамо ҳастем ки чӣ гуна ҳам таҳлил карда метавонанд, ҳам сухан гуфта метавонанд. чунки бовар кунед бародар, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ хеле кам ҳастанд аз ҳамин ҷумла тоҷикуман.